ассалому алайкум дӯстони азиз. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар тарафи фурудгоҳ ҷойгир мебошад, рӯ барои оши ҳавопаймо. Аз ин тараф худи фурудгоҳ, аз ин тараф бошад хитои бозор. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем ва марҳамат худи бинои истиқоматӣ аз 4 ошона иборат аст. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар сеюм ошонаш ҷойгир аст. Ворид мешавем. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонагаи пурра мебошад бо масоҳати тақрибан 46 метри квадратӣ бо ҳисоби балконҳо дар сеюм ошонаи бинои сабетӣ. Худи бино аз 4 ошона иборат аст. Дӯстони азиз, хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. Инҷо даромадгоҳи хона, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, дар ин тараф ҳоҷатхона ва ҳаммом ва ошхона. Аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. Якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳарду ҳуҷра ва ошхонаам низ ман ҳамин гуна балконча дорад. дӯстони азиз, ва трезои хона бошад тарафи роҳи калонро нигоҳ мекунад. хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир мебошад. Наздикии фурудгоҳ, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш қарор дорад ва ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳуҷраи хуб аст. дар инҷо ҳоҷатхона ва дар назди ҳоҷатхона ҳаммом, мошинаи ҷумашӯӣ ҳаст. ва дар инҷо бошад ошхона. сабти хона ба анҷом мерасад. нархи хона бошад 600 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.